раҷабалӣ, ҳамин бародарои ту ҳамин мушкили мана ҳал мекарда бошанд. Акаҷон, иншолло бародар ҳал мекунанд. Тихитам бародари ма ака. Иншолло ки ҳал мекунанд. Ваъда додан мушкилит ҳал мешава ака. Он манзиқи нака акаҷон. Раҷабалӣ Ибронӣ. Арусабин, ранги чуҷай. Ту камтар ҳаминҷо мунтазир шав. Ман рафта ҳамоя тоб дода меём. Майли? Бародарҷон, бас ки ҳами корора ҳазор бор гуфтам ки ака дар кор нест. Хоҳар як аста, зани як аста, оила як аста, ба чашми бад нигоҳ кардан дар кор нест ака. Мумкин хоҳар ягон бародар боша, мумкин зани ягон марди баномус боша, мумкин фарзанди ягон марди баномус боша. Мана гӯш кун раҷабалӣ, 7-8 накун. Хоҳари марди баномус, ҳамсари марди баномус, оилаи марди баномус ин хеле лучи урён намегардад диққати ҳамаро ҷалб кунад. Ҳиҷоб мекунад, ҳиҷоб. бародарҷон, манам хеле ба чашми бад нигоҳ мекунӣ ки худованд ҳеҷ вақт ай мушкилӣ озодат намекунад. Ман мегӯм ки бародар, марди ба номус бояд чашмаш ҳиҷоб дошта боша ки номуси мардумда, хоҳари мардумда, зани мардумда, оилаи мардумда ба чашми бад нигоҳ накунад. Марди ба номус чашмша ҳиҷоб мекунад. чашмша. Подписаться ва лайк و комментариеро фаромӯш накунед. Наворо ҳатман ба дӯстонатон бифиристед. Раҷабалӣ. шарт набуд дар қади кӯча дод занен охир. Бинин мардум ҳамаш моро нигоҳ дорад. гӯш ки мара ма да фарқи чӣ ки нигоҳ мекунад намекунад. бадрдин додар якаш чӣ гапай? Ман хаста шидам аями ҷангу ҷанҷолита, аями разборои ту ман хаста шидам. бо янгам қади ҷанҷол кардай, бо янгам қади разбор кардай, охи қар кардай, ҳамун бечораро дилмонда кардӣ. охи ака, ҳамира ашкош дар ҳамин бадум зада ака. Як кас менависа наменависа, ана ти хеле кардӣ, хеле кардӣ, ҳамира разбори рашки беҳуда ака. охай менависам, ма гап мезанам ака, вақт ма хиш мекунам ака. ма ягон таира нарафта надида бошум охи, ма хиёнат накарда бошум давай ака. додар якаш, иштибоҳи бузург мекунӣ. хиёнат кардан фақат робитаи ҷинсӣ нест додарҷон. вақте ки ту ай телефонот смс-а пок мекунӣ ки оилат ё ин ки дӯстдоштат набина, и аллакай худаш хиёнат меҳисобад. ё ки вақте ки канори ҳамсарати ё ин ки дар бари дӯстдоштати, лекин фикри хаёлат, умедат дар дигар нафарай, и аллакай худаш хиёнат ҳисоб мешавад. вақте ки ту ангуштарин таайчликат мекашӣ ки ҳеҷ ка фикр накуна ки ту оиладорӣ, и аллакай худаш хиёнат ҳисоб мешавад. лутфан хоҳиш мекунам дар ҳаёт ҳеҷ вақт коре накунед ки ҳамсартон ё ин ки дӯстдоштатон эҳсос кунад ки барои шумо кифоя нест. чунки сахт ноумед мешавад, сахт дилшикаста мешавад, бовариша гум мекунад ва дар зиндагӣ дигар ба ҳеҷ кас боварӣ намекунад. Подписаться ва лайк و комментариеро фаромӯш накунед. Наворо ҳатман ба дӯстонатон равон кунед.